ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол. гузориши мустақими худро аз вардишгоҳи марказии пойтахти азизи кишварамон манзури шумо мекунем ва дар даври панҷуми чемпионати лигаи олии тоҷикистон дастаи душанбеи шаҳри душанбе тими равшани клубро қабул мекунад ва воқеан ҳам ёдовар мешавем дӯстони арҷманд ки идомаи рақобат боз ҳам ҷолибтар хоҳад шуд, чунки барои мавқеъгирии ҳарду даста талоши худро идома хоҳанд дод. ба ҳайти дастаи душанбе барои шумо муаррифӣ мекунем. Дарвозабон рақами 1 Фаромуз Саидов, рақами 4 Иззатулло Рӯзиев, капитани даста, рақами 15 Алишер Эргашев, рақами 23 Фирӯз Ризомов, рақами 17 Даниэл Тегу, рақами 8 Фарҳод Қосимов, рақами 19 Муҳаммад Ризомов, 18 Далер Имомназаров, 12 Суҳроб Алиев, Асоев Мазарат, рақами 30 Лук Леонел Менҷана, рақами 55 Урас Ғаюров, сармураббии даста Назиршоҳ Ризомов. ҳайти дастаи равшан дар бозии имрӯза чунин аст. рақами 1 дарвозабон Рустам Ризоев, рақами 2 Сафарали Каримов, 12 капитани даста Ҳасан Рустамов, рақами 22 Холмурод Назаров, 6 Саидамири Саидаҳмад, рақами 31 Иброҳим Нодирбек Иброҳимов, рақами 62 Бунёд Шодиев, 77 Кароматулло Саидов, рақами 8 Абдураҳмон Нозимов, 17 Наврӯз Рустамов, рақами 10 Анвар Муродов, сармураббии ин даста Ғайратали Мираҳмадов аст. дӯстони арҷманд, мутаваҷҷеҳ мешавем ба вуруди дастаҳо ба вардишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ва ёдовар мешавем ки дастаи Душанбе бозиҳои хонагии худро маҳз дар майдони марказӣ пойтахти азизамон баргузор мекунад. соли гузашта ин даста рақобатҳои хонагии худро дар вардишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат баргузор мекард, вале ҳоло мебинем ки аллакай чанд бозӣ мешавад ки дастаи Душанбе дар вардишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо ҳарифони худ рӯбарӯ мешавад. дӯстони арҷманд, ҳама чиз барои шурӯи дидори дастаҳои Душанбе ва Равшан омода аст. соҳибони майдон бо пироҳанҳои зард ва шортҳои сиёҳ бозӣ хоҳанд кард. дастаи Равшан бо либосҳои сафед ҳунарнамоӣ мекунад. дастфишурии Назиршоҳ Ризомов ва Ғайратали Мираҳмадов. дӯстони арҷманд, қабл аз ҳамин бозӣ ёдовар мешавем ки сармураббии дастаи Равшан қаблан дар 3 бозии даста ширкат надошт бо сабаби хориҷ шуданаш барои 3 бозӣ аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон, кумитаи интизоми ин ниҳод. ва ҳоло бошад акнун мебинем ки дастурҳои Ғайратали Мираҳмадов чӣ гуна натиҷа медиҳанд ба рафти рақобати ин дастаи Равшан аниқтараш. дӯстони арҷманд, айни ҳол бозии ин дастаро Саёдҷон Зайниддинов ҳакамӣ мекунад, яке аз доварони пуртаҷриба дар футболи Тоҷикистон, ва мунтазир мешавем ки дастаҳо чӣ гуна бозиро намоиш медиҳанд. ва мо як гурӯҳи хурдакаки ҳаводорони дастаи Равшани клубро дар вардишгоҳи марказии шаҳри Душанбе мебинем ва онҳо
برای ترغیب دسته равшан به اینجا آمدند و قبل از شروع بازی چون همیشه و چون انانه عکسی خودروی با اشتراک هم دسته دوشنبه و هم دسته равшан نمودار میگردد. خب دسته دوشنبه بعد از 4 دوری بازی ها در جدول مسابقه در زینه هشتم قرار دارد پیش از خطلون و بعد از دسته ایست равшан باشد در زینه پنجم است با 5 امتیاز. آنها در 4 بازی 5 امتیاز را به دست آوردند و این حالا امکان خواهد داد مخصوصا همین رقابت که آنها موقع خود در جدول مسابقه بهتر هم کنند، چون که دسته равшан در اصل در موسم امسال نیتی به دست آوردن یکی از نتیجه های افتخاری را در چمپیونات لیگ عالی تاجیکستان دارد و اکنون منتظر میشویم که چگونه آنها به هدف های خود نزدیک میشوند. و غیر از این равшан دوستان ارجمند بعد از چند روز بازی های خود را در مرحله گروهی جام کنفدراسیای فوتبال آسیا برگزار خواهد کرد و این بازی ها یعنی بازی های گروهی در قرقیزستان برگزار می شوند. равшан در یک گروه با دوردوی بازی می کند و اینچنین یکی از دسته های پرقوتی جمهوری ترکمنستان که اونجا هم حریفی دسته равшан در مرحله گروهی یکی از تیم های خیلی هم پرقوتی ترکمنستان است و البته این باشگاه فوتبالی احال که بارها با باشگاه های تاجیکستان در مرحله گروهی مسابقه رقابت کرده است. خب نسبت به بازی اخیری که دسته равшан در دور چهارمی مسابقه انجام داد با تیم خوجند و آنها در میدان خود با حساب 1-0 توانستند غلبه به دست آورده. این واقعا هم نتیجه خوب بود برای دسته равшан در بازی مرکزی به دست آوردن 3 گل در میدان خود. روحیه شاگردان غیرتعلی میرحمدوف برای به دست آوردن نتیجه خوب باز بهتر کرد و نسبت به همان بازی حالا ما میبینیم که تغییرات هست، چون که ما در حیطی دسته равшан امروز دلیر شامورادوف را نمیبینیم. فوتبالبازی مذکور با البته سببی اوسیباش مؤلفی گلی دسته равшан در بازی امروز شرکت ندارد، من برای خط سرمربی دست شامل نیست و این یگانه تغییرات و خلمراد نظرов در موقع بازی خواهد کرد. ولی در کنار میدان ما سعید امیری سعید احمد رو میبینیم که او هم در حیطی اساسی بازی خواهد کرد. فوتبالبازی مذکور وقتی اخیر هم در کرسی احتیاطی دسته равшан قرار میگرفت. حالا سعید امیری سعید احمد همچون بازیگری مرکزی خط دفاع است، ولی در کنار میدان هنرنمایی خواهد کرد. نادربک ابراهیموف پرتابی او و امکانیت هست برای فوتبالبازان равшан که از کنار میدان حمله خود را آغاز بخشند و البته равшан در چمپیونات تاجیکستان تو سر شدنیم رقابت های گروهی لیگ جام کنفدراسیای فوتبال آسیا باز یک بازی دیگر برگزار خواهد کرد. این رقابت با دسته خطلون در ورزشگاه مرکزی شهر کولوب بازی سنه 8 می برگزار خواهد شد و بعدا روزهای 12 13 و همچنین از 14 تا 20 در فوتبال تاجیکستان چمپیونات تاجیکستان روزهای استراحت هم هست، چون که دسته های تاجیکستان در جام کنفدراسیای فوتبال آسیا در مرحله گروهی بازی خواهند کرد و جام کنفدراسیای فوتبال آسیا هم اولین بار در منطقه آسیای مرکزی در دو گروه برگزار کرده میشد. 7 دسته به دو گروه تقسیم شدند. البته равшан در گروهی است که اونجا 3 دسته اشتراک میکنند، خود равшан، احال و دوردوی و دسته که خوجند شامل است. اینها باشگاه نصفی ازبکستان، التناصری ترکمنستان و علای قرقیزستان هستند. این بازی ها در دوشنبه برگزار میشوند. بازی های بسیار مهم دوستان ارجمند. خب علیشیر ارگاشف حالا توپ رو از ضربه جریمه‌ای به پیشرو می‌دهد و بیاید منتظر میشیم که چگونه فوتبالبازان равшан اکنون بیشتر تلاش میکنند که حمله های خود را از کنارهای میدان انجام میدن. نوروز رستموف در مرکز حالا حمله دسته равшан رو ادامه میدهد. رستموف گزارش از کنار میدان از جانب نیمه‌فیصدگر نوزیموف و فوتبالبازان равшан چون همیشه همچون دسته اولی در بازی امروز هنرنمایی کرده ایستادند.
Сафарали Каримов бисёр паси зебо ба канори майдон. Ҳоло Абдурахмон Нозимов партоби хеле ҳам баланд. Бунёд Шодиев ҳамлаи дастаи Равшанро идома мебахшад. Дар асл гуфта мешуд ки дар оғози мавсими имсола ҳаяте ки дастаи Равшан дорад воқеан ҳам хуб аст ва чанд бозингар ба ин даста ҷалб шуд. Ду легионер аз Ӯзбекистон Бунёд Шодиев ва Нодирбек Иброҳимов ва ҳамчунин Кароматулло Саидов, Холмурод Назаров ва ҳоло мебинем албатта натиҷаҳо ба оҳистагӣ ба даст меоянд, вале як мушкилӣ дар дастаи Равшан ҳаст шуд ин якранг бозӣ накардани онҳо бошад ва ин ҳатман таъсирашро мерасонад ба ширкати даста дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё, чунки онҷо дастаҳои бисёр пурқувват ҳастанд. Ба ин хотир Равшан ду бозӣ хуб ду бозӣ ҳам дорад ва албатта мо мутмаин ҳастем ки Равшан метавонад арзанда бозӣ карда дар рақобат бо ҳарифони худ. Сараввал футболбозони Равшан бо Аҳал бозӣ мекунанд ва баъдан дар бозӣ дуюм бо Дордой. Танҳо ду бозӣ дар марҳилаи гурӯҳӣ Равшан баргузор мекунад. Дар марҳилаи гурӯҳӣ лига ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ва ин бозиҳо дар Бишкек баргузор мешавад дар варзишгоҳи Долен Омурзаков. Бо ту футболбозони дастаи Равшан пас ба канор буд, аммо бидуни натиҷа. Дар мавриди дастаи футболи Душанбе чӣ гуфтанӣ ҳастем дӯстони арҷманд? Ин даста соли гузашта бо номи Душанбе 83 ҳунарнамоӣ мекард ва имсол танҳо бо исми Душанбе. Даста иборат аз футболбозоне ки ҳамеша дар ин даста бозӣ мекунанд ва ҳамчунин чанд футболбози дигар ки ҷалб шуданд ба айди дастаи Душанбе. Тимро Назиршор Ризомов тамрин медиҳад, соли дуюм мешавад ки ӯ ба ҳайси сармураббии ин даста аст ва албатта новаста аз он зарфиятҳое ки тими мазкур дорад, онҳо дар чемпионати Тоҷикистон ният доранд соли дуюм ҳам бобарор бозӣ кунанд, чун даста солиёни зиёд дар лигаи якум аллакай таҷриба касб карда буд ва акнун дар лигаи олӣ ҳам онҳо бояд ба оҳистагӣ мавқеи мартабаи худро пайдо кунанд. Ва чизи дигар он аст ки дӯстони арҷманд, чанд тан аз футболбози асосии тим рафт аз даста. Масалан ду нафар аз дастаи Душанбе ба клуби маркази вардиш Артиш гузаштанд. Капитани собиқи ин даста Элчибек Рашидбеков ва ҳамчунин Азам Муродов. Ва албатта инҳо бозингарони асосии дастаи мазкур ба ҳисоб мерафтанд. ҳоло талош кард Анвар Муродов, легионери ӯзбекистони дастаи Равшан ки зарбаро иҷро кард, аммо муваффақ нашуд. Соли гузашта ӯ дар ҳайати дастаи Файскан бозӣ мекард ва имсол бошад шарифаи бошгоҳи Равшанро ҳимоя мекунад. бозиҳои даври панҷуми чемпионати мамлакат дирӯз баргузор шуданд ва натиҷаҳои бисёр хубро ҳам мо пайгир будем. Дар бозиҳои дирӯза дастаи Куктош дар сафар аз Хуҷанд бо ҳисоби 4-0 шикаст хӯрд ва ин ғалаба мавқеи футболбозони Хуҷандро дар ҷадвали мусобиқа беҳтар кард. Хатлон бошад дар майдони худ натавонист ғалаба карда, онҳо бозиро бо клуби маркази вардиш Артиш мусови 1-1 анҷом доданд ва имрӯз бошад бозиҳо аллакай ба поён мерасанд. дар ҳамин ҳол дидори дастаҳои Эсхата ва Истаравшан дар шаҳри Хуҷанд ҷараён дорад ва ин бозӣ ҳам тавассути шабакаи варзиш мустақиман манзури бинандаҳо шуда истодааст. Сафарали Каримов аз пой меафтад. Фарҳод Қосимов муқобили худи бозиро вайрон кард, вале Сафар Каримов эътироз мекунад ба футболбози Душанбе ки муқобили дағал бозӣ кардааст. Биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ва инҷо бархурд буд ва маълум шуд ки бозингари рақами 2 дастаи Равшан осеб ҳам гирифтааст. Саидамири Саидаҳмад ва Саидҷон Зайниддинов ишора мекунад ки қоидаи бозӣ муқобили Анвар Муродов вайрон карда шудааст. Бунёд Шодиев зуд тӯбро ба бозӣ даровард. Ҳасан Рустамов партоб ирсол мешавад, вале дар ин вазъият бубинед Алишер Эргашев, бозингари канори дастаи Душанбе, ин вазъиятро рафъ мекунад ва зуд тавассути пасҳои кӯтоҳ ва дароз футболбозони Душанбе мехоҳанд ки аз ин вазъият бароянд. Ва акнун қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби Муҳаммад Ризомов, футболбози рақами 19 дастаи Душанбе.
аксулҷуми дастаи Душанбе, аммо боз ҳам бенатиҷа бозӣ идома дорад. маълум мешавад ки дар майдони сунӣ барои ҳарду даста мушкил аст бозӣ кардан ва албатта барои тамоми футболбозон майдони сунӣ бисёр душвор ҳаст ва мушкил аст, ҳатто хатарнок барои осеб гирифтани онҳо. ба ин хотир барои бисёре аз дастаҳо дар ҳамин боду ҳаво, дар ҳамин фазо бозӣ кардан дар майдони табиӣ бисёр қулай ва мувофиқ ҳам ҳаст. ҳоло ҳамлаи дастаи Душанбе, Люк Менҷана, имконияти зарбазанӣ барои ин футболбоз ва сейви олии дарвозабони дастаи Равшанро мебинем. дӯстони арҷманд, Рустам Ризоев бисёр ҳам хуб бозӣ мекунад дар ин вазъият ва биёед бубинем ки чӣ гуна имконият ҳам буд. барои футболбози дастаи Душанбе зарба иҷро шуд ва Рустам Ризоев бо мушкилӣ тавонист зарбаро иҷро карда, зарбаро баргардонида. Люк Бенҷамин беҳтарин лаҳзаи голзанӣ дошт. дӯстони арҷманд, беҳтарин имконият ва партов аз маркази майдон воқеан ҳам олӣ буд, вале бубинед ки Люк дар ин вазъият дар рақобати 1 ба 1 бо дарвозабон муваффақ шуда натавонист. ҳоло зарбаи кунҷӣ Фарҳод Қосимов дар назди тӯб. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна партов ирсол мешавад ба ҷаримагоҳ. хеле ҳам баланд ва зуд футболбозони Равшан аз ин вазъият баромада тавонистанд. пас ба канори майдон имконияти идомаи ҳамла буд аз ҷониби футболбози Равшан, вале ба ӯ фурсат намедиҳанд бозингарони Душанбе. ҳоло дар курсии эҳтиётӣ дастаи Равшан футболбозони ботаҷриба аз қабили Шодӣ Муродов, ҳимоятгар Амирҷони Фаррухзод, бозингари хеле ҳам ҷавон, футболбози ботаҷриба Зокир Абдулхайров, Аваз Қамчинов, беҳтарин нишонзани Лига Якум дар мавсими гузашта қарор доранд. вале аз чӣ бошад ки сармураббии Равшан ҳамеша Амирҷони Фаррухзод ва Аваз Қамчиновро ки гуфта мешавад истеъдоди хеле ҳам нотакрор доранд ва таҷрибаи бисёрҳо ҳам хуб доранд. ҳатто дар дигар дастаҳо танҳо дар қисми дуюм ба майдон меорад. Амирҷони Фаррухзод соли гузашта дар ҳайати дастаи Равшан беҳтарин бозиҳоро дар Лига Якум пушtisар кард. ба ҳайати наврасони Тоҷикистон ҳам даъват шуда буд ва маълум мешавад ки истеъдоди хеле ҳам хуб дорад ва метавонад дар бозиҳои оянда ба тими худ кӯмак карда. Аваз Қамчинов ҳам як замоне дар ҳайати дастаи ҷавонони Тоҷикистон бозӣ мекард. дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бо пиронаҳои тими ҷавонони кишвар, наврасони кишвар бозӣ кардааст. солиёни зиёд дар Лига Якум бозӣ мекард, воло дар ҳайати дастаи Равшан ва бояд албатта ба ҳамин гуна бозигарон шонс дода шавад ва гол дӯстони арҷманд ва автогол дар иҷрои футболбозони дастаи Душанбе. партоб аз канори майдон ирсол карда шуд ва бозингари дастаи Душанбе тӯбро ба дарвозаи худ мезанад. дар дақиқаи 13-уми рақобат футболбозони Равшан ба пеш баромаданд ва ин воқеан ҳам номади кор барои дифоъгарони дастаи Душанбе буд ва дар ин вазъият мо мунтазир шудем ки чӣ гуна тӯб аз ҷаримагоҳ берун карда мешавад, аммо ногаҳон тӯб бо як расиш ба ҳимоятгари дастаи Душанбе Алишер Эргашев ворди дарвозаи Фаромуз Саидов шуд ва партоб аз ҷониби Саидамири Саидаҳмад ирсол гардид ва Алишер Эргашев ҳам намехост ки ин кор анҷом шавад, вале бубинед ки тӯб бо як расиш ба пои ӯ аз ворди тури дарвоза мешавад ва ҳисоби бозӣ дар ҳамин вазъият кушода мешавад. 1-0 меҳмонон пешсаф мешаванд. ва шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадов ҳам дар оғози рақобат аллакай ташаббусро аз рӯи ҳисоби бозӣ ба даст гирифтанд ва фикр мекунам барои онҳо хуб ҳам ҳаст. Нодирбек Иброҳимов, Караматулло Саидов, Бунёд Шодиев, Холмурод Назаров, Бунёд Шодиев, Холмурод Назаров, Нодирбек Бунёд Шодиев ва Холмурод Назаров соли гузашта дар Куктош ҳам
бозӣ карданд. зарба ҳоло рост ба хати ҳамла иҷро мешавад аз ҷониби дарвозабони Душанбе. Люк Минҷана рақобат барои ба даст овардани тӯб ба фоидаи футболбозони Равшан пушти сар мешавад. ҳамлаи навбатии футболбозони дастаи Душанбе. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. партоби Имомназаров ба ҷаримагоҳ. бисёр вазъияти хавфнок буд барои Равшан, вале зуд тӯб аз ҷаримагоҳ берун карда шуд ва Фарҳод Қосимов ҳам натавонист тӯбро дар майдон нигоҳ дошта. дастаи Душанбе мавсими имсолаи чемпионати лигаи олиро бо бохт аз Хуҷанд дар сафар поисёби калон оғоз кард ва аллакай ду мавсим мешавад ки онҳо нахустин бозии мавсими имсоларо бо бохти калон сипарӣ мекунанд. соли гузашта онҳо дар рақобат бо дастаи Истиқлол поисёби 7-0 мағлуб шуда буданд. ва баъдан дар даври дуюм шогирдони Назиршоҳ Ризомов бозии худро баргузор накарданд, зеро бо Истиқлол бозӣ доштанд ва Истиқлол ҳам дар ҳамин шабу рӯз дар лигаи қаҳрамонҳои Осиё бозӣ мекард. ба ин хотир бозӣ мавқуф гузошта шуд ва дар даври сеюм Душанбе дар майдони худ бо Хатлон бозӣ кард ва бо ҳисоби 1-0 ғалаба кард. ин натиҷаи аз ҳама беҳтар буд дар мавсими имсола барои Назиршоҳ Ризомов ва шогирдони ӯ. ва дар даври чорум бошад, дар даври гузашта аниқтараш Душанбе дар сафар бозӣ кард бо клуби маркази Вардаши Артиш ва бо ҳисоби 3-1 ба шикаст мувоҷеҳ кард. ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ба зарбае ки Ҳасан Рустамов бояд иҷро кунад аз назди дарвоза. Наврӯз Рустамов бо тӯб футболбозони дастаи Душанбе дар маркази майдон. Даниэл Тегу буд, партоби бисёр ҳам хуби ба канори майдон. Фарҳод Қосимов акнун аз канори рост партобро ирсол мекунад ба ҷаримагоҳ. фурсат барои Алишер Эргашев. беҳтарин лаҳза буд. на мазорат мепурсем барои футболбози рақами 12 ин даста Суҳроб Асоев. беҳтарин ҷаҳиш ҳам дошт, вале зарбаш ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев нарафт. Ғайратали Мираҳмадов инҷо эътироз мекунад ба капитани даста Ҳасан Рустамов ки бояд зуд тӯбро аз назди дарвоза тавассути бозигузорӣ ё ба тарзи дигар ба бозӣ дарорад. Холмурод Назаров дар қабати дуюм ба хатогироҳ медиҳад муқобили Муҳаммад Ризомов ва довар зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад ҷониби дарвозаи Душанбе. ҷониби дарвозаи Равшан мазарат. хуб Равшан ба ҳайси барандаи феълии ҷоми Тоҷикистон дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бозӣ хоҳад кард. ёдвар мешавем ки футболбозони дастаи Равшан дар гузашта ду карат дар бозиҳои гурӯҳӣ ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бозӣ карда буданд. онҳо ҳамроҳ бо Регартадас аввалин бошгоҳҳое шуданд ки дар ин мусобиқа шарафи Тоҷикистонро дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё муаррифӣ кунанд. аммо баромади дастаи Равшан ва ҳамчунин Регартадас дар ин мусобиқа чандон хуб набуд, зеро онҳо натавонистанд натиҷаҳои даркориро дар солҳои баромади худ дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ба даст оранд. Даниэл Тегу, Суҳроб Асоев бисёр гузариши хуб мекунад аз Сафар Каримов муқобили Бунёд Шодиев. ҳоло мебинем ва аут ба нафи бозингарони дастаи Душанбе. хуб ҳарифони Равшан дӯстони арҷуманд дар марҳилаи гурӯҳи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бисёр ҳарифони таҷрибадор ва зӯрозмуда ҳастанд. ба ин хотир бояд ҳар бозии чемпионати оғози саршавии ин рақобатҳо як таҷриба бошад, як марҳилаи омодагӣ барои дастаи Равшан бошад.
Саидов зарба мезанад ва Наврӯз Рустамов бошад. Бо ин амал сад гузошт ва ту бо як расиш ба ӯ аз майдон берун шуд. Ғайратали Мираҳмадов бори дигар барои мо ва шумо нишон дода мешавад. Алишер Эргашев, Тегу. Дар хати ҳимоя ҳам ду нафар бозӣ мекунанд, Иззатло Рӯзиев ва инчунин Фаромуз Ризомов. ва бубинед ки чӣ гуна зарба иҷро мешавад аз дохили ҷаримагоҳ дӯстони арҷманд ва боз зарбаи навбатӣ ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев. ин далер Имом Назаров буд, вале қаблан зарбае ки иҷро шуд аз ҷониби легионери дастаи Душанбе ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев рафт. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. Иззатло Рӯзиев боз як партоби хеле ҳам олӣ. На ин Ризомов буд аз дӯстони арҷманд. Муҳаммад Ризомов хеле зарбаи хуб зад, аммо ту ба паҳлӯи дарвозаи дастаи Душанбе расид. беҳтарин фурсат, беҳтарин лаҳза ва аз ҷиҳати ба миён овардани вазъиятҳои голзанӣ футболбозони Душанбе пештаф ҳастанд ва ин аллакай дуюмин имконияте аст ки зарбаи онҳо ҷониби дарвоза меравад. Наврӯз Рустамов осеб гирифтааст. ва ин ҳамлаҳои бозингарони Душанбе бояд дифоъгарони дастаи Равшанро водор кунад ки эҳтиёткор дар хати ҳимоя бозӣ кунанд. ҳам Ҳасан Рустамов ва ҳам Холмурод Назаров, онҷо Саидамери Саидаҳмад ва Сафарали Каримов. аслан ҳар чаҳор бозингари Равшан ки дар хати ҳимоя бозӣ мекунанд ва болотар мо номи онҳоро ҳам ишора кардем, футболбозони бетаҷриба нестанд. онҳо воқеан ҳам бозингарони бо таҷриба ҳастанд. солиёни зиёд дар дастаҳои гуногуни кишвар бозӣ карданд, дар тими миллӣ ҳам баромад карданд. ба ин хотир метавон гуфт ки бояд ҷиддитар бозӣ кунанд муқобили ҳариф. Нодирбек Иброҳимов, пас ба Анвар Муродов. фурсат ҳаст барои легионери Ӯзбекистони дастаи Равшан, вале муваффақ намешавад. Саидҷон Зайниддинов ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст аз ҷониби Ризомов. Фирӯз Ризомов рақобат кард барои ба даст овардани туп. ва ҳамин тавр дӯстони арҷманд, Наврӯз Рустамов ҳоло бозиро идома дода наметавонад ва ба ҷои ӯ аллакай Ғайратали Мираҳмадов бозингари навро омода кард барои ба майдон омадан. шояд Аваз Қамчинов бошад, чунки агар ӯ бошад воқеан ҳам мавқеъ ба мавқеъ мешавад. Сафарали Каримов зарбаи ҷаримавиро аз канори рости майдон иҷро мекунад ҷониби дарвозаи Душанбе. биёед мебинем ки ин зарба чӣ гуна ирсол мешавад. партоби Сафар Каримов бисёр ҳам хуб, фурсати голзанӣ барои бозингарони Равшан. Ҳасан Рустамов чӣ гуна дар ин вазъият зарбаро хуб иҷро карда натавонист. беҳтарин лаҳза буд барои бозингарони Равшан ки голи дуюмро ба дарвозаи Душанбе зананд. Назирчон Ризомов ман фикр мекунам ҳоло шогирдонашро интиқод ҳам мекунад аз ин ҳолате ки барои ҳариф фароҳам оварданд. барои ба даст овардани туп Ораз Ғаюров ҳамеша талош кард дар қабати дуюм, вале ноком буд. қоидаи бозӣ боз вайрон карда мешавад муқобили футболбозии дастаи Равшан ва зуд онҳо тупро ба бозӣ медоранд. мутаваҷҷеҳ мешавем ба аксон ҳамлаи футболбозони Равшан. Бунёд Шодиев паси бисёр ҳам хуб, имконияти зарбазанӣ ҳам аст барои футболбозони Равшан ва биёд мутаваҷҷеҳ мешавем баъдан зарба иҷро мешавад аз ҷониби Абдураҳмон Нозимов ва сад мегузоранд футболбозони дастаи Душанбе. туп зуд аз аут ба бозӣ дароварда шуд. Саидамири Саидаҳмад, ҳамлаи навбати футболбозони меҳмон, вале туп аз пои Абдураҳмон Носимов аз майдон берун гардид. Алишер Эргашев, Даниэл Тегу
و قاعده بازی بسیار دقیق وایران کرده شد با لگنیری ازبکستانی برای وایران کردن قاعده بازی کارت زرد نشان داده می شود. بالیشی ارگاشف هم دوبار کارت زرد نشان میدهد برای دعوا با دوبار و اینجا واقعا هم ارزنده کارت زرد هم بود. نیم محافظتگری دسته دوشنبه. کرامتالله سعیدوف لط برداشت در این وضعیت و تایبانی دسته روشن به او کمکی اولیه را میرساند. دقیقه 25 واخوری است. بیننده عزیز حساب 1-0 به نفع مهمانان. خب با بازیگران احتیاطی دسته دوشنبه دلیر توختاسونوف رو میبینیم، یکی از بازیگران با تجربه دسته دوشنبه. همچنین اونجا فوتبالباز دیگر امیر ممش میمونی، پرویز جان حمیدوف هم اونجا است، ستانیسلاف ایوانوف دروازه‌بان لگیونر در کرسی احتیاطی دسته دوشنبه قرار دارد. حسن رستموف پرتابی او بود با نادربек ابراهیموف، ولی توپ زود از میدان زده بیرون کرده شد. سفرعلی کریموف و از پای افتید، اما داور اشاره میکند که هم از روی قاعده است. بازی ادامه دارد. غیورف پس بسیار هم خوب به مرکز و اینجا زود توپ به پیش هوا داده شد. کمی پس خطرناک هم بود از جانب اوراس غیورف. رستم ریزویف اینجا اشتباه میکنه در دروازه‌بان دسته روشن، ولی فوتبالبازان دوشنبه از این اشتباهی در دروازه‌بان دسته روشن خوب استفاده بردن نتوانست. حمله نباتی فوتبالبازان مهمان امکانیت هست برای آنها. حالا متوجه میشیم که چگونه امکانیت ادامه مییابد برای بازیگران روشن، ولی در تنهایی بازی کردن نیم محافظتگری کناری دسته روشن یا حملهگر بود باعث بر آن میشود که حمله برباد رود. این از اون گواهی میدهد که همدیگر فهمی در خط حمله آنقدر خوب احساس نمیگردد با اشتراک فوتبالبازان دسته روشن، چون که بهترین لحظه بود و توسط بازیگذاری میتوانست یک امکانیت خوب را هم به میان آورد. این انور مرادوف بود است دوستان ارجمند. از میان 3 نفر او نتوانست کاری را انجام دهد برای تیمش. عزتالله روزیف حمایتگری مرکزی دسته دوشنبه آسیب گرفته است. از پرتجربه ترین فوتبالبازان دسته دوشنبه در خط دفاع محسوب می‌یابد. یک گروه از مخلصان هم در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه قرار دارند. فکر می‌کنم آنها مخلصان دسته روشن هستند که صداشان به گوش می‌رسد. نظیرشاه ریزاموف، زمان نظیرشاه ریزاموف در چمپیونات تاجیکستان بهترین نشانزن بود با هنرنمایش در حیطی دسته وخش، سابق وخش و حالا خطلان و یکی از بهترین بازیگران همان دوره هم محسوب می‌یافت. این همان لحظه که پرتاب سید امیری سید احمد با گلی افتگلی حمایتگری دسته دوشنبه به پایان رسید. دروازه‌بان هم گمان نداشت که علیشیر ارگاشف به توپ میرسد و آن وارد توری دروازه میگردد. سید امیری سید احمد توپ را از اوت به بازی می‌دارد و بیاید متوجه میشویم، اما با او هم دستش خوب کمک کردن نتوانست انور مرادوف. خب دوستان ارجمند، شب گذشته در تاریخ فوتبالی تاجیکستان هم یک رویداد فرح بخش رخ داد. باشگاه استقلال در بازی‌های گروهی لیگ قهرمان‌های آسیا و طور ارزنده به مرحله پلی‌آف را خواهد گرفت و فکر می‌کنم البته این نتیجه را حالا یک وضعیت بسیار هم خوبی گازنی و حساب برابر کرده می‌شود. دوستان ارجمند
محمد رزاموف توپ رو با دروازه دسته روشن میزند. فولوبوزی که از این پیشتر ضربه زده بود و تنها پهلوی دروازه کمک کرده بود برای فولوبوزان روشن، ولی همین حالا در دقیقه 29 دیدار فوتبالباز دسته دوشنبه محمد رزاموف با ضربه دومی خود جانبی دروازه رستم رضایف حساب رو برابر 1-1 می نماید. بیاید متوجه میشیم به لحظه تکرار ارسال توپ از کنار میدان بسیار هم خوب ارسال شد. اینجا لوک منژانا ضربه زدنی بود ولی سفر کریموف صد گذاشت. بعدا محمد رزاموف از این فرصت خوب استفاده برد و توپ رو به کنجی دروازه رستم رضایف روان کرد. البته نفهمی فوتبالبازان دسته روشن هم در خط حمایه بر علا احساس می شود و من بالاتر اشاره کردم که اگر این بازیگران دسته روشن در خط حمایه جدی‌تر بازی نکنند مقابل فوتبالبازان دوشنبه حتما به دروازه خود گل سر میدن و همین حالت در دقیقه 29 ملکه سر زد و شاید بیشتر به خط حمله متوجه شدن فوتبالبازان روشن هم باعث بر آن می شود که آنها در حمله های حریف زود جواب گفته نمیتوانند و اشتباه میکنند. خالمراد نظرف ولی به بخت او این لحظه برطرف شد. نیمه فیزیتگران روشن هم باید کمک میکردند در این گونه حالت، چونکه بنیاد شادیف کرامت‌الله سعیدов از زمره اون بازیگرانی هستند که در موقع نیمه فیزیت تکیه‌گاهی موظفند که حمله های حریف رو سری وقت برطرف نمایند. سعید امیری سعید احمد پرتاب نوبتی او ولی فرامون سعیدов این دفعه توپ رو داشته گرفت. ضربه دروازه‌بان دسته دوشنبه لوک منژانا رقابت میکند و اینجا چی اشاره میکند داور اشاره میکند که ضربه جریمه‌ای به فایده فوتبالبازان روشن بوده است. سفرعلی کریموف، نوروز رستموف، سفر کریموف، پس یو با نوروز رستموف ادامه حمله هست از جانب فوتبالبازان روشن. کرامت‌الله سعیدов ارسال توپ به کنار چپ حمله ادامه میکند. نادربек ابراهیموف بسیار یک گزارش خوب داشت این فوتبالباز ولی پرتابش خوب نبود البته و شاید در میدان سنی بازی نکردن روشن هم باعث بر آن شود که آنها کمی بازی خود را خوبتر کرده نمیتونند، ولی در بازی آخر مقابل خوجند هم ما نمیتوانیم بگیم که روشن واقعا هم خوب بازی کرد. آنها البته صاحب 3 امتیاز شدند ولی از لحاظ سطح و صفت بازی اگر متوجه شویم اونجا نه روشن نه خوجند نتوانستند بازی زیبای خود را براه مانند. حمله فوتبالبازان دوشنبه به نتیجه. ارگاشف عبدالرحمن نازم مقابلیت ارزنده نشان داد ولی توپ همانا در پای بازیگران دسته دوشنبه. مقابل سفر کریموف قاعده بازی باز هم ویران کرده می شود. نظیرشاه رزاموف حالا با کی اعتراض میکند؟ با شاگردانش یا داور. سعید امیری سعید احمد بسیار گزارش خوب هم داشت و در این وضعیت عزت‌الله روزیف مجبور شد که توپ را از میدان زده بیرون کند. با یک باوری حالا سعید امیر در کنار میدان بازی میکند. پس کرامت‌الله سعیدов به نتیجه. داور اشاره میکند که قاعده ویران کنی در همین موقع میدان با قید گرفته شد و آن هم با فایده فوتبالبازان دسته دوشنبه. حسن کریموف، حسن رستموف مسئلت
Сафар Каримов дар канори рост. Саид Амири, Саид Аҳмад. Бо тӯб бузингари дастаи Душанбе. Партоби Даниэл Тегу ба канори чап. Инҷо ҳолати офсайд ҳам буд фикр мекунам, чунки бузингари дастаи Душанбе аз миёни футболбозон ба хати ҳамла рафт. зарбаи Ҳасан Рустамов. Наврӯз Рустамов бо Алишер Эргашев муқобилият нишон медиҳад. Ризомов паси хубию ба Фарҳод Қосимов. Фарҳод Қосимов тӯбро аз аут ба бозӣ медарорад. ба ӯ кӯмак мекунад Далер Имомназаров. футболбозе ки ҳамлаҳои дастаи Душанберо бо партовҳои хеле ҳам зебоаш оғоз мебахшад. Тегу. Эргашев. Партоби Эргашев ба ҷаримагоҳ. вазъияти бисёр ҳам хавфнок ва фурсат буд барои Душанбе. Рустам Ризоев дар кӯшиши аввалаш натавонист тӯбро дошта гирад ва ин ҳам бозингари рақами 55 Ораз Ғаюров буд. дӯстони арҷманд ки беҳтарин фурсатро аз даст дод ва метавонист ҳоло голи дуюми дастаи Душанберо ворди дарвозаи Равшан кунад, вале ба вақти дарвозабони Равшан тӯб аз болои дарвоза берун гардид ва шояд зарба он қадар хуб иҷро нашуд ҷониби дарвозаи Равшан. Саид Амири, Саид Аҳмад. Холмурод Назаров. Ҳасан Рустамов. Бунёд Шодиев. Кароматло Саидов. Наврӯз Рустамов. Саид Амир. Назаров. Рустамов. бо тӯб дар маркази майдон Бунёд Шодиев. то поёни нимаи аввали бозӣ ҳоло вақт зиёд аст. 8 дақиқаи дигар. партоби ҳавои Холмурод Назаров ба канори майдон аниқ аст ба Сафарали Каримов. метавонанд футболбозони Равшан ҳамларо идома бахшанд, аммо Абдураҳмон Нозимов каме иштибоҳ кард. ҳоло биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳуҷуми навбати футболбозони дастаи Душанбе. мавқеияти хуб ҳам доранд онҳо. Далер Имомназаров. пас ба канори чапи майдон Эргашев. ҳоло ирсоли тӯб хеле ҳам баланд иҷро мешавад ба ҷаримагоҳ. фурсати навбатӣ ва Муҳаммад Ризомов натавонист ин имкониятро хуб анҷом дода. аз лиҳози ба миён овардани ҳолатҳои хуби голзанӣ бозии даставӣ Душанбе 83 ҳоло фарқ мекунад. онҳо бо як боварӣ тавассути бозии комбинатсионӣ футболи худро ба намоиш гузоштанд ва ман фикр мекунам дар ҳолати вокуниш нишон надодан аз ҷониби футболбозони Равшан бозингарони Душанбе боз метавонанд лаҳзаҳои дигари хавфнокро ҳам дар назди дарвозаи Рустам Ризоев ба миён орад. ҳамлаи навбатии футболбозони Равшан дар марказ мавқеият ҳаст барои Бунёд Шодиев. Наврӯз Рустамов. Абдураҳмон Нозимов. Ҳасан Рустамов. пас ба канори майдон Сафар Каримов. партоби бисёр ҳам хуби ӯ заминӣ ба ҷаримагоҳи дастаи Душанбе, вале зуд тӯб аз ҷаримагоҳ берун карда мешавад. футболбозони дастаи Равшан зарбаи кунҷӣ кор карданд. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем. оҷа танҳо Наврӯз Рустамов қарор дошт, вале пас ба ӯ нарасид. зарбаи кунҷӣ аллакай ба бозӣ дароварда шуд. Кароматло Саидов. Исатло Рӯзиев инҷо бозам аз пой меафтад.
футболбози дастаи Душанбе зуд лап мебардорад. боз ҳам ҳамлаи навбатии Равшан бенатиҷа ба поён мерасад. имконияти навбатӣ барои футболбозони дастаи Душанбе. онҳо ҳам зуд ба саросимагӣ роҳ медиҳанд. назирҷо Ризомов нобас аз он ки бозингарони ҷавон футболбозони камтаҷрибаро ба ҳайти даста ҷалб кардааст, вале натиҷаҳояш ҳам бад нестанд, чунки соли гузашта мо медидем ки дастаи Душанбе он қадар бозингарони пуртаҷриба надорад, вале кори мураббӣ эҳсос мегардид ва даста дар лигаи олӣ боқӣ монд. Саидамери Саидаҳмад. имконияти хуб аст барои футболбозони Равшан. Анвар Муродов, вале боз ҳам саросимагӣ аз ҷониби ин футболбоз дида мешавад ва бидуни ягон пас ва партоб бозингари мазкур вориди ҷаримагоҳи дастаи Душанбе мешавад ки ин амал ҳоло дар бозии имрӯза барои ӯ кор надода истодааст. дифоъ мекунанд футболбозони Равшан, вале инҷо иштибоҳ ҳам буд аз ҷониби ҳимоятгари марказии дастаи Равшан. Далер Имомназаров, фурсати гузариш аз ҷониби ин бозингар, пас ба канори майдон. Алишер Эргашев зарба ҳам иҷро гардид, аммо бозингарони Душанбе дигар бозингарон натавонистанд ки муқобилат нишон диҳанд. маъзарат, ин Алишер Эргашев набуд, Суҳроб Асоев. Далер Имомназаров ҳама корро анҷом дод барои Суҳроб Асоев, фурсати хуб ба миён овард. шояд пас ба ҷониби дигар бозингарон набуд ки эътирози ду футболбози Душанбе зиёд ба назар расид. ҳамлаи навбатии бозингарони Душанбе. Далер Имомназаров. пас бисёр ҳам хуб. аксул ҳамлаи дастаи Равшан. Нодирбек Иброҳимов суръати хеле ҳам баланд мегирад. ҳоло партоби ӯ бисёр ҳам мувофиқ ва зарба иҷро мешавад аз ҷониби Кароматулло Саидов, аммо бенатиҷа. Наврӯз Рустамов агар ба туб намерасид, шояд имконияти хуб мешуд барои Кароматулло Саидов. аксул ҳамлаи дастаи Душанбе. Фарҳод Қосимов, паси ӯ ба Люк Менжана ва ҳолати офсайд будааст. ва биёд мутаваҷҷеҳ мешавем, бале воқеан ҳам бозингари дастаи Душанбе дар офсайд будааст. дар ҳолати такрор ин чиз баръало мушоҳида мешавад. бозӣ ҳуҷумкорро шогирдони Назиршоҳ Ризомов бисёр хуб анҷом дода истоданд, аммо мебинем ки фурсатҳои голзанӣ хуб истифода намешавад.
абдурахмон нозимов нимуфизатгари дастаи равшан ҷароҳат бардоштааст. иззатло рӯзиев бо алишер эргашев машварат мекунанд. дар ҳамин лаҳза машварати онҳоам барои устувор кардани хати дифои дастаи душанбе аст. пас ба канори рости майдон ҳамлаи навбати дастаи равшан абдурахмон нозимов партобию ва ту бо як расиш ба фирӯз ризомов аз майдон берун мешавад. беҳтарин мавқеят буд барои бозингарони дастаи равшан. 2 дақиқа илова карда мешавад ба вақти нимаи аввал. сафар каримов ирсоли ту ба ҷаримагоҳ. наврӯз рустамов дар қабати дуюм талош кард, аммо муваффақ нашуд. акнун аксул ҳамлаи дастаи душанберо мебинем. люк минҷана нодирбек иброҳимов зуд тӯбро бозӣ медарад ва мебинем ки чӣ гуна бозингарони равшан дақиқаи иловагии нимаи аввалро пушти сар мекунанд. аксул ҳамлаи навбати футболбозини равшан бисёр ҳам хуб. нодирбек иброҳимов, наврӯз рустамов хеле пештар аз пой меафтад. саидамири саидаҳмад муқобили бозингари душанбе қоидаро вайрон кард, вале туп дар ихтиёри бозингарони душанбе буд. ба ин хотир саёд зайниддинов иҷоза дод ки ҳамла идома кунад. суроб асоев, алишер эргашев партобию ба канори майдон бисёр ҳам мувофиқ ва ирсоли туп аз ҷониби фарҳод қосимов. сафар каримов ҳоло талош мекунад. суроб асоев, муҳаммад ризомов, бозингари рақами 18 далер имомназаров хост аз бозингари равшан сафар каримов гузарад, вале муваффақ нашуд. хуб, зарбаи кунҷӣ 2 дақиқаи иловагӣ ҳам ба поён расид. бозингарони душанбе зарбаи кунҷӣ ба даст меоранд ва биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ки охирин лаҳза барои дастаи душанбе бо чӣ анҷом меёбад. ҳоло партоби фарҳод қосимов ба ҷаримагоҳи дастаи равшан ва ҳамин тавр нимаи аввал ба анҷом мерасад. дӯстони арҷманд, ҳисоб 1-1. ҳар дуи голро ҳам бозингарони душанбе ба самар расонинданд, зеро дар дақиқаи 23-ум алишер эргашев ногаҳон тӯбро ба дарвозаи худ зад ва баъдан дар дақиқаи 37-уми рақобат бозингари ниму физаи душанбе муҳаммад ризомов ҳисобро баробар 1-1 кард. баъд аз чанд лаҳза мо ба қисми дуюми вохӯрӣ бармегардем.
Bravo, Gustavo, foca. Dal bama tu babro var desam ay. Da.